салом алейкум ба ҳама дӯсто бародаро, хуш омадед ба канали Аъзам блог. Ман ҳастам бо шумо чун ҳар вақта Аъзам Тағоев. видеоҳои ки имрӯзаи мо дӯстон дар бораи сагҳое аст ки онҳо аз дигар сагҳо ба кулли фарқ доранд ва ҳам камёб ҳастанд. ва касе ки ин видеои интереснаи марҳамат тамошо мекунем ва мо шояд видеоҳои ки имрӯзаро сар мекунем. рафтем. номи ин саг Геркулес аст ва ин аз ҷиҳати саги бузургтарин дар ҷаҳон дар ҷои якум меистад ва инчунин номи ӯ дар китоби рекордҳои Гиннес ҳам сабт шудааст ва вазнаш бошад ба 130 килограмм мерасад. ғафсии гардани ӯ қариб 1 метр мебошад. ӯ аз дигар сагҳо 2 маротиба бузургтар аст. ин саг ба мисли соҳибаш Павиду агар мегирифтем тарснок метофт, аммо ин саг хело ҳам саги хуб буд ва одамонро ҳеҷ чиз намегуфт. ва бисёре аз онҳо мегӯянд ки ин шахс ин сагро хӯрокҳои махсус медиҳад барои бузург шуданаш, аммо олимҳо мегӯянд ки ин саг худаш табиатан ҳамин хел аст. аммо баъд аз чанде дар интернет як аксҳое баромад ки дар ин ҷо дар дасти як духтар асп аст ва дар дасти писар бошад саг ва бинед ки қариб ин саг аспро дайров кардааст, аммо то ҳоло ин аниқ нашудааст. баъзе аз онҳо мегӯянд ки ин ҳаққонӣ аст, баъзеашон мегӯяд ки ин дурӯғ аст, фақат монтаж аст. лек то вақте ки инро мефаҳманд ки ҳақиқат дорад ё ин ки не, ин саг дар китоби рекордҳои Гиннес мемонад аз ҷиҳати бузургиаш. аз ҷиҳати бузургӣ бигирем Геркулес дар ҷои якум меистад, аммо на аз ҷиҳати қадбаландӣ. ин саг номаш Гипс аст ва қадди ӯ ба 1 метр 7 сантиметр мерасад. агар ин саг бо пойҳои қафуаш рост истад, қадди ӯ ба 2 метр 30 сантиметр мерасад ва ҳатто одамони қадбаландтарини ҷаҳон дар назди ӯ худашонро қадпаст ҳис мекунанд. ҳамаи одамон аз ин метарсанд, аммо соҳиби худаш медонад ки Гибсон ин гуна саг нест, ӯ хело ҳам саги оромтабиат аст. ин яке аз сагҳои хурдтарин дар ҷаҳон мебошад. номи ин саг Чихуахуа аст. ин саг аз пародаи сагҳои китаӣ аст ва ин саг дар синни 4-моҳагиаш қадаш ба 6 сантиметр расида буд ва вазнаш бошад ба 300 грамм. ин саг фақат якчанд кило вазн мегираду халос ва бузург намешавад. ин бошад яке аз сагҳои кӯҳна ва пири Австралия мебошад ки синну соли ӯ ба 34 даромадааст. чӣ хеле ки мо медонем 34 сола саг ин нишутка бародаро, барои он ки сагҳои мо зиёд то 15 сол ё ин ки 10 сол умр мебинанд, аммо ин сагро бинед ки қариб баробари умри инсон умр дидааст ва то ҳоло зинда аст. соҳиби ин саг документҳое ки нишон медод ки ин саг дар ҳақиқат 34 сола аст, онҳоро гум мекард, аммо ин сагро ба назди духтурҳо мебаранд ва дар он ҷо мефаҳманд ки дар ҳақиқат ин саг 34 сола аст. ин саг бо номи Ҷейси аз ҳама саги боақлтарин дар ҷаҳон дар ҷои якум меистад ва ҳатто номи ин саг ба китоби рекордҳои Гиннес даромадааст. Ҷейси дар вақти тоза кардани хона ва ҳатто барои полшакӣ ба соҳиби худаш хизмат мекунад. Ҷейси метавонад аз мағоза рафта барои хонаводааш ягон чиз харад ва ҳатто метавонад ки бо калид дарро кушояд. ҳо бародаро, ин саг аз бисёри мо дида бисёртар корҳои хонаро мекунад ва ин саг ҳатто дар YouTube канал дорад, лекин иш фаҳмо аст ки ӯ худаш видео намекунад, дар YouTube намесартад. фақат канал аз ҳамин саг аст ва видеоҳо ҳам аз ҳамин саг, аммо монтажашро одамон мекунанд. ин саг аз пародаи тибетский маскив. ин саг аз сагҳо дида бисёртар ба хирс монандааст. ин саг хело ҳам қимат аст ва кличкаи ӯ Хон Донг аст. яке аз миллиардерҳои Хитой барои ин сагро харидан $1.5 миллиард медиҳад. ба гуфти шумо дӯстон, барои чӣ ин саг ин қадар қиматӣ аст? фикрҳои худро ҳатман дар комментария нависед. аммо ин намуди сагҳо бошад, сагҳо аз пародаи сагҳои арабӣ мебошанд ва ин сагҳоро қадашон хело ҳам баланд аст ва ягон саг суръаташ ба суръати давидани ин баробар намешавад. бисёре аз одамҳо ин сагро барои шикор ба хугуҳо, ба оҳуҳо ва инчунин ба ҷайраҳо истифода мебаранд ва ин саг танҳо барои шикор аст. ин намуд саг, яъне ин ки берганский овчарка, дар хунукӣ хело ҳам тобовар аст. ӯ пӯсташ чӣ гуна аст намедонаму, лекин худашро гарм карда метавонад ва гӯё ки ин намуди сагҳоро махсусан барои шикор кардан
гирифта бошанд. ва дар охир грифон ин намуди саг хело ҳам камёб аст. баъд аз оне ки бомбае ки дар хирасими нагасаки таркида буд, ин намуд сагҳо гум шуданд ва ҳатто аз инҳо қариб дар ҷаҳон 10 ё ин ки 15 дона мондааст ва ҳатто аз ин ҳам камтар. ва гӯё ки ақли ин сагҳо ба ақли инсон баробар бошад. ва чӣ хеле ки инсонҳо корҳоро худашон ҳис мекунанд ва мекунанд, гӯё ки ин сагҳо ҳам ҳамон хел ҳастанд. агар дӯстон яке аз ин пародаи сагҳо ба шумо писанд омада бошад, ҳатман лайкро зер кунед ва ба канал ҳатман подписатсия карда зангулачаро пахш намоед, то ки аз баромади видеои ояндаи мо бохабар бошед, чунки шуморо дар оянда видеои беҳтарин интизор аст. хайр дӯстон, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.